дар қатори дигар паҳлавонони ҳайати тими миллӣ бори аввал Лоиқ Қутбиддинов ба мунтахаби кишвар оид ба ҷудо ҷиҳати иштирок дар мусобиқаи бошукӯҳи Гранд-слам Душанбе 2025 ки рӯзҳои 2 ва 4 май дар қасри теннис ва маҷмӯаи варзишии обии пойтахт баргузор мешавад, даъват шудааст. Лоиқ 17 сол дорад ва аз синни 6-солагиаш тамринҳояшро дар ин ришта шурӯъ намуда то кунун чандин карата чемпиони Тоҷикистон мебошад. Инчунин дастовардҳои назаррас дар чемпионати мусобиқаҳои дигари байналмилалӣ миёни наврасонро низ соҳиб гаштааст. Метавон медали нуқраи чемпионати ҷаҳонашро миёни наврасону ҷавонон ки соли сипарӣ гардида дар кишварамон гузашт мисол овард. Дар ин баробар ӯ қаҳрамони Осиё ва Аврупо низ миёни наврасон мебошад. хушҳолии ин варзишгари ҷавон дар он аст ки Тоҷикистонро дар тоскулоҳи бузурги Душанбе намояндагӣ мекунад ва дар машқҳои дастаҷамъона бо дигар ҳамдастаҳояш фаъолона ширкат дорад. дар мусобиқае ки дар ватани худамон баргузор мегардад Гранд-слам бори аввал аст ки иштирок мекунам. Ман дар ин мусобиқа дар вазни 60 кило баромад мекунам ва хеле хушҳол ҳастам ки дар ин мусобиқа иштирок мекунам. омодагиҳо хеле хуб аст. Ман талоши худро мекунам ки дар ватани худамон дар назди мухлисонам медалро ба даст орам. ҷалби истеъдодҳои нав барои ояндаи мунтахаби ҷудои кишвар равона шудааст. ҷавонон тавассути иштирок дар чунин мусобиқаҳо таҷриба гирифта ҳайати мунтахаби кишварро дар оянда комил месозанд. мураббиёни мунтахаби ҷудои кишвар маҳорат ва истеъдоду захматҳои шабонарӯзии Лоиқро ба назар гирифта ӯро дар ин мусобиқаи муҳим дар ҳайати асосӣ даъват намудаанд. дар сурати нишон додани натиҷаи арзанда ин ҷудокори навқадами кишвар метавонад дар радабандии Федератсияи байналмилалии ҷудои ҷаҳон холҳои лозимиро аз они худ намояду қадамҳои нахустинро барои соҳиб шудани саҳмия ё рохати бозиҳои олимпии 2028 гузорад. طول 2 سال زیاد شد که ما سفرهای خارجی داریم، مقصد کوباگ آسیا، جام آسیا و چمپیونات آسیا. بسیار سال گذشته در جمهوری ازبکستان در شهر تاشکند چمپیون آسیا شد. بعد با در الماتا کوباگ آسیا جام آسیا را با غالب شد و همین سال گذشته در جمهوری خودمان در چمپیونات جهان بین جوانان سزاوار جای دوم شد. بسیار ورزشگری ما امیدی کلان داریم که در آینده با قله‌های بلند ورزشی همه چیزایی که در این ورزشگر دیده می شود که اگر همین خیلی تمرین‌ها را خوب کند و دیسیپلین همین جودو را نگاه دارد در آینده بسیار результатҳои хуб мо умедворем аз ин. ба фаъолияту нишондодҳои ин ҷудокори ҷавон ки ташнаи муваффақиятҳои нав ба нав мебошад агар таваҷҷӯҳ намоем умед бастан мумкин аст ки ҳунарнамоии хуберо ба мо нишон медиҳад. аммо ба майдони рақобат дар ҳар мусобиқа паҳлавонони бо маҳорату чусту чолоки нав муаррифӣ мешаванд. натиҷа бошад танҳо рӯзи баргузории чорабинӣ маълум хоҳад гашт.